салом дӯстон, Роналдо аз Ал-Наср ҳам безор шуда аз Арабистони Саудӣ ва аз $200 миллион музди маош дар як сол ҳам. Ӯ дигар намехоҳад дар ин кишвар бошад. Футболи араб умуман ба Роналдо писанд наомадааст. Ӯ мехоҳад ҳарчи зудтар ба Аврупо баргардад. Ба куҷо ва ба кадом даста рафтани Роналдоро донистан мехоҳед? То охир ин видеои моро тамошо кунед. Албатта бо лайк мондан ва обуна шудан ба канал. Мо қариб 3 сол хабарҳои футболро бо таҳлили худамон ва албатта бо забони тоҷикӣ дар YouTube мебарорем ки бовар дорам шумо онро қадр мекунед. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. тобистони соли ҷорӣ Неймар аз дастаи ПСЖ меравад. Чунин хабар қариб ҳар тобистон пайдо мешавад, вале Неймар ҳамон тавре ки дар ПСЖ буд, ҳамон хел дар пойтахти Фаронса бозиашро идома дода истодааст. Ва аммо тобистони соли ҷорӣ масъала метавонад хеле ҷиддӣ бошад. Клубҳои Англия мехоҳанд Неймарро дар сафи худ бинанд. Гап дар мавриди дастаи Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед ва Челси меравад. Дар Сити аз рӯбарони ин тим бозии Неймар ба касе хеле писанд аст. Гвардиола бозигарони худхоҳ ва нозукро он қадар дӯст намедорад ва гузашт با آنها نمیکند. در امیو هم این زمان بیشتر بازیگران دعوت خود رو پیدا میکنند که با فوتبال دستاوی زود منطبق شوند. نیمار با دستا فایده کلان میارد، اما او با توپ خودخواه است. در چلسی باشد معلوم که مالکدار دستا تود بولی از بازی نیمار مفتون است و میخواهد او رو در دستای خود بیند. در سطح بالای PSG سمت رشد دستای شهر پاریژ رو کلا تغییر دادنی است. من بعد توجه با جوانان با مهارت بیشتر میشود. شاید PSG بیشتر اسکاوتان خود رو با امریکا фиристонад то беҳтарин ҷавонон аз он ҷо ба сафи парижиё даъват гардида бозии ин тимро беҳтар кунанд. Ашраф Ҳакимӣ дар маркази таваҷҷӯҳи дастаҳои топи Англия қарор дорад. Ҳар яке аз ин дастаҳо Ашрафро беҳтарин футболбоз дар мавқеи вингбек эътироф мекунанд. Ду даста аз шаҳри Манчестер Юнайтед ва Сити ҳамчунин Челси мехоҳанд тобистони соли ҷорӣ барои ҷалби Ҳакимӣ гуфтушунидҳоро бо ПСЖ оғоз намоянд. Ҳатто хабаре аст ки як даста аллакай бо Ашраф дар тамос шудааст ва пешниҳодҳои худро ба ӯ гуфтааст. Маълум нест ки ин кадом даста аст. Тарафдорони футбол ҳадс мезананд ки ин Челси мебошад. Агар ба мавқеи заифи дастаи Челси назар кунем, метавон ба хулоса омад ки ӯ ба Челси лозимтар аст. Лондониҳо Рис Ҷеймсро дар ин мавқеъ доранд, вале ӯ хеле зиёд осеб мебардорад. Барои ҳамин ба Челси як нафари дуюмӣ дар ин мавқеъ дар кор аст. Манчестер Сити дар ин мавқеъ футболбозони хуб дорад, аммо агар имконияти овардани Ҳакимӣ бошад, онро истифода хоҳанд кард. Манчестер Юнайтед мехоҳад канори рости хатти дифоъро мустаҳкам намояд. Ба Тенхаг нафари бо маҳоратҳои Ашраф Ҳакимӣ лозим аст. Нархи футболбози марокашӣ €70 миллион гуфта мешавад. Бозигари 24 сола то тобистони соли 2026 бо ПСЖ қарордоди ҳамкорӣ дорад. мақсади асосии Роналдо баргаштан ба Реал Мадрид аст. ӯ дар пойтахти Испания беҳтарин солҳои карьераи худро паси сар кардааст. Флорентина Перес ҳам ба Роналдо ваъда додааст ки дар Мадрид ӯ бекор нахоҳад буд, вале аз ин гуфтаи президенти Реал бояд бардошти дуруст кунем. Реал амалагари португалиро ба ҳайси футболбози дастаи худ дигар қабул нахоҳад кард. Ин давраи тамомшуда мебошад. Перес мехоҳад Роналдоро сафири даста кунад ва ё агар Криштиано хоҳиш дошта бошад, Флорентина Перес метавонад барои ӯ ҳатто дар роҳбарияти дастаи шаҳри Мадрид ҷойро пайдо кунад. Бедонистани забон, ҳаёт дар Арабистони Саудӣ ва уз гирифтан ба анъанаҳо ва расму русуми ин кишвар барои ҳамлагари 38 сола мушкилтар аст. Ӯ ба қароре омадааст ки аз ин дастаи шаҳри Ар-Риёз равад. Роналдо дар Ал-Наср ва умуман дар олами футбол аз ҳама маоши баланд дорад. Таърихи футбол чунин миқдор маошро дар хотир надорад. аммо тавре маълум шуд пулу мол на ҳамеша шахсро хурсанд мекунад. дуруст мегӯянд ки пули калон бисёр проблемаҳоро ҳал карда ҳаётро осонтар мекунад, аммо агар гап сари хушбахтӣ равад, пас пул онро дода наметавонад. масъалаи Роналдо таздиқи ҳамин гуфтаҳо мебошад. баргаштани Роналдо ба Аврупо кори 3 соата тавассути ҳавопаймо аст, аммо мушкилтар аз ин қатъ кардани шартнома бо дастаи Ал-Наср хоҳад буд. новобаста ба ҳама Роналдо таваҷҷӯҳи кулли оламро ба футболи Арабистони Саудӣ бурд. бо рафтани Криштиано таваҷҷӯҳам аз футболи мамлакати арабӣ дур хоҳад шуд. дар ҳоле ки Криштиано аз Арабистони Саудӣ рафтан мехоҳад, Лео Месси аз ин кишвар аксҳоро дар интернет ҷо медиҳад. Месси дар саҳифаҳои иҷтимоияш аксеро аз Арабистони Саудӣ бо чунин навиштаҷот нашр кард:
ки медонист ки дар Арабистони Саудӣ сабзаву дарахтон бисёранд. Агар ман имконият дошта бошам, таҳқиқ кардани чунин мӯъҷизаҳоро хеле дӯст медорам. Пас аз бозии дастаи ПСЖ Валариан Месси ба Арабистони Саудӣ рафт. Тибқи хабарҳо футболбози аргентинӣ чанд рӯз дар ин кишвар хоҳад монд. Месси бесабаб ба Арабистон нарафт. Дар ҳол ҳама фикр мекунанд ки Лео барои имзои шартнома бо дастаи Ал-Ҳилол ба ин кишвар сафар кард. Баргаштани ӯ ба Барселона чӣ шуд? Дастаи Бекхем чӣ мешавад? ПСЖ магар беҳтар набуд? Медонам ки айни замон чунин суолҳо дар сари шумо чарх мезананд. мағзи масъала он аст ки Месси сафири туризми Арабистони Саудӣ мебошад, яъне метавон гуфт ки ин сафари кории Лео ба мамлакати арабӣ буд. Аҳмад Ал-Хатиб, вазири сайёҳии Арабистони Саудӣ, дар твиттераш чунин навишт: ман сафири Арабистони Саудӣ оид ба сайёҳӣ. Месси ва оилаи ӯро ба истироҳати дуввум дар кишвари мо хушомадед мегӯем. طبق معلومات در سطح بالاترین کشور عربستان سعودی میخواهند مسی را هم به این مملکت جلب نمایند. مقصد اساسی آنها توجه کل عالم فوتبال به عربستان سعودی میباشد. آنها میخواهند جام جهان را در این کشور دایر کنند و برای همین هم ستاره‌های سرشناس فوتبال دعوت میشوند. از سطح بالایی مملکت به الهلال و دسته دیگری که امکانات جلب کردن مسی را داشته باشد کمک‌های همه‌جانبه از جمله مالیوی وعده شده است. اما طرفداران فوتبال با رفتن مسی با فوتبال عرب باور ندارند. پس از قبول نقشه مالیوی بارسا از جانب لالیگا کل مخلصان با بازگشت لیو با کامپ نو باور دارند. شما باور دارید؟ اندیشه خود را در کامنتار نویسید. این برای ما خیلی مهم است. با همین تمام باردم که ایجادکاری من به شما پسند میاد. لایک، کامنتار و در کانال ابناش رو از یاد نبرید. با شما بسیار وقتا محمد گیروف خیبر دارون در پناه الله.